ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. дар имрӯза видео ман мехоҳам ба шумо намин намуд киртора нишон диҳам нархошона. марҳамат тамошо кунед. ҳами ламиражо туркиш ҳастай, ҳами киртора баъд вайш ҳастай. ӯзбекистон ҳастай, истеҳсоли ӯзбекистон арзонтара. Ино 250-270. анаи истеҳсоли ӯзбекистон боша, марҳамат тамошо кунед. инош боша ламиражори киртои ламираж ино 180-170 амхе нархо доранд. марҳамат тамошо кунед, бинед. ва касое ки харидорӣ кардан мехоҳанд метавонанд ки анами якм рияд пеш Корвон Сити якм рияд-таги навесо омада харидорӣ намоянд. иҷода инчунин анамихе халато ҳастай ҳамроҳи ибрукошон. иноям ҳамаш истеҳсоли ӯзбекистонанд, халатои бамбук. нархошон инора 150 сомонӣ мефурӯшанд донада. оптамша намедонам рости гап, вале нархи донааш 150 сомон гуфтанд. ҳархела рангош ҳастай. размерошам анами то размери 52 ҳаст. ана бинед, материалш бамбук. баданаи гулои вайшам ҳастай, вирсачишам ҳастай. аями халатои истеҳсоли бишкекам ҳастай, туркиям ҳастай ва ё бо қиматтаракан. ана истеҳсоли ӯзбекистон боша, ана бинед 150 сомонӣ нархи донааш. шояд ки шумо бозор омада аз ягон ҷо арзонтар ёбед ё ин ки баръакс қиматтар ёбед. барои ҳава як бор нархҳои моро бинед. нархҳое ки ҷое ки ман гап мезанам видеода. агар шумода арзонтар боша шумо метавонед аз инҷа харед, вале агар бо аз ин арзонтар ёбед метавонед аз дохили бозор гиред. анамин намуд киртои бамбук ҳамроҳи почаҳошон. иноям размерашон то размери 50 ҳастай. 130 сомонӣ нархи донааш. бинед рангои хушрӯ ба киса доштай бо. ана 130 сомон. пешашам хе ороду даштагиай нигинокати. баъд иҷада дӯстони азиз, ман шумода мехоҳам ҳози жимпирои вая ҳиндустона нишон диҳам. киртау жимпирои ҳиндустона ино шерсти тозаян, яъне ки накшод мешаванд, на анамин пад мегиранд. бинед ино нархи анами фурӯшон 300 сомон 280 сомон нархи донаяй. оптамша намедонам. ана марҳамат тамошо кунед. ҳози иҷа интихоб хеле васеай, ҳам жимпирш ҳастай, ҳам анами киртоошон ҳастанд. ино ҳамаи киртаянд, дарози хушрӯ киртаянд. хеле ки ба мо гуфтанд ҳами савдогар ки сифаташ беҳад хубай, тӯли чанд сол аст ки ҳаминора мефурӯшем. гуфтанд ягон вай нашидай, жалоба наомадай. ана бинед ҳозир чихе гулошон бисёрай. шумо нишон медиҳам як чизи дига ки ино размер надоранд дӯстони азиз. ҳамашанам хе яктаи дутаиам хеле фасоно ҳастай, бе размеранд. ана инамудша бинед. пешошонам хела ороду даштагиай. яким сахт бофтуш сахти анам хе хушрӯвай. анаи гулша бинед бо. баъд ози бо гулои анам хеле дора. набинед коричневӣ, вай сабз дора, сери дора. ҳар хеле ки хоҳед ба хости дилтон шумо пайдо карда метавонед. анаи пешакша бинед ороду даштагиай. ранги украшения боре. набинед ино бофтагианд дӯстони азиз. амхе материалш ғафсакай амхе. анаи тарафа бинед. дараҷа гуногунаи интихоб
боварӣ дорам, ки ба касе ки писанд боша ҳамин хел киртоҳо метавонанд ки хости дилшона бемалол пайдо кунанд. Ана гулоша бинед, бо киса доранд киртоҳо. ози жемпирошам ҳастам, я жемпирошам шумода нишон метиҳам. Наи кирташ коричневӣ сангча боринай, баъд фиолетовӣ буд. Инаи ороиши пеши киртоҳошунай. Баъзеҳош пешашонам хеле ороиш додаштагиай. киртоҳои зимистонаи Ҳиндустон. Ана ино жимпиранд, дӯстони азиз. Жимпироям нархошон ҳамин хелай. Нархи дона 280, 270, 300 ҳамин хелай. Ана бинед чӣ хел дарозай жимпираш. Рангшам хушрӯ. Жимпираш аҷоиб бо ғафсай. Ияма на пад меброра, на кушод мешава. Иҷада бо калтачошам ҳастай, дӯстони азиз. Ино нархҳои куртош, нархҳои жемпирош ҳамаш як омадагиай. Калтоошам, дарозошам ҳамаш нархошон якхелаяй. Ина калтош 250 сум, 280 сум, 270 ам хелай нархошон. Баъд иҷада бобинед анаи жемпирои бофтагӣ борин. Кардиганои бофтагӣ борин. Ино дарози хушрӯан инош. Пешаш тугма, баъд анами нусхаоша бинед ҳар хелаяй. Бофти ҳар якташ, гӯш ҳар хелай. Ямам хе киса дора, не рангошай. Коричневи торик дора, коричневи берангтар дора. Ямам хе беразмеран. Ина дарозиш анами қадарай. бо сафедчашам ҳастай. Айно на аз пеш бинед. ана инош боша, дӯстони азиз, 140-150 сомонай. иёям ҳам ваяй истеҳсоли анамин Ҳиндустонай. 140-150 сом жимпири дароз. иш размериш ба фикрам ки аз унода майдаяй. барои ҳавай нархошон ами хелай. оз чанд чизои дига ҳастай ва ёрама шумода нишон метиҳам. бинед, агар ба шумо писанд боша, метавонед анамин якум дарвоза, пеш аз якум дарвозаи тарафи пажарка таги нависо мешава. пеши Корвонсити. ҳамҷо омада метавонед анамин чизои мехостагитона интихоб кунед. иҷада калуч ҳастай. калучо ҳар хелай. иҷа бамбуки дораву баъд як намуди дига патш дигар хелтарай. 25 сомона дора ва 35 сомона дора калучора. анаи бамбук будай дохилша бинед дуруш чихе хушрӯ гелви боринай. 35 сомонай. бо дар бораи савдо кардан агар хоҳед, мисол барои савдо бурдан хоҳед, бо албатта ки ҳамаи инора арзон мекунанд шумода нархи оптовикати. иҷада бо дӯстони азиз анаи намуд безрукавкои чӣ будай хитояи амхе барои занои калон метавонед ки бо нархи 130-120 инора харидорӣ кунед. 150-130-120 ҳам хел мефурӯшем. донада ҳар хел мефурӯшем. гуфтанд ба мо савдогар. барои ҳавай ма тақрибан нархоша шумода бо гап мезанам. наиш вайшай коричневӣ, ӯ дигариш боша сиё буд. хеле ами ҳангоми чӣ мекунӣ мулоими хушрӯвай. ҳангоми дар даст қапидани ами материали ами безрукавка. ана бинед куртоора бинед дарозишона. бори дигар хостум ай пеш нишон тим шумода. ози жимпири дигаришам бинем дарозиша чанд қадарай. на марҳамат ине жемпири коричневе ки аз ин тараф истодагӣ буд. ишам дарози хушрӯ будай. ҳам сафед, ҳам анами коричневӣ, ҳам бофташ хушрӯвай, ҳам анами дарозиш. бисёриё дӯст медоранд ки анамхе дарози хушрӯ боша жемпир. марҳамат, агар хоҳишманд бошед
омада интихоб кунед. Куртоошон дар ҳақиқатам вайш сифаташ аҷоиб хушрӯвай. ҳангоме ки бо аз наздик омада мебинед, шумо дарк мекунед. касое ки дар тоҷикистон ҳастед метавонед омада бинед. ҳамин намудора хитоиёш буд порсол, рости нархша намедонистам, вале дар чанд ҳамин фурӯшандаҳо ма дида будам. хулоса дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ба поён мераса. хеле шод ҳастам ки бо мо будед, тӯли ин лаҳзаҳо ва видеои моро тамошо кардед. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. хайр.